Абуруус мегира, меёраш. Ҳамун Абуруус мегира, ҳамун меҳмона меёра. Ин меҳмон як одаме тари бою пулдор будааст, мурда буда. Абуруус хонаш меёра, меёра меҳмона. Хай, намешиноса ин меҳмона кияи, мақсад чияю. Вақте и абу меҳмон медроя хонаи Абурусда, дастархон партофтагӣ. Мега: «Ягон меҳмон доштӣ?» Мега: «Не, ягон меҳмон надоштум». Дастархон партофта. «Не, инҷа доим ҳам хел дастархони мо доим кушода, ҳамин меҳмонои меомагӣ мехӯранд, мераванд». Баъд мега: «Ака, бахшишу, худат чӣ кораӣ?» Абурусҳо мепурсад. Мега: «Бародари азиз, биёи, масъаларо монем, ягон пиёла чой бигир, бигир, ягон чизак бигир». Хай, дигар ки хайку одами пулдору молдор ҳамин дастархона ки мебинад, хай, чела мега: «Ма бояд қатъи шинос шам, ки бошад, иншоалло ҷои хуб ёфтам». Баъд бо мепурсад, мега: «Хай, ака меҳмони бародари азиз, хотири суханат, ман ягон ҷо кор намекунам, ман як одами бекорам, лекин ҳамин як масъала қатъи доим сари кор дорам. Ҳамин куҷоеда ки як пулдор мембара, занша мегирам. Кори ман, гуфтааст, ҳамия ҳамин куҷоеда як пулдор мурд, ҳаракат мекунам, ки зани ҳамро ман бигирам. Инам тари мехӯрам, мекард тарафи ҳамон». Мегӯяд, ин худаш ҳамин хел одами пулдору молдору бисёр мақсад чиз. Баъд номи да и одамам, адресша медониста, и доштааст, ҳамин адрес доштааст, номира медонистааст. Номша мегираву мега: «Дар ҳамон як минтақа ҳол як нафар ҳаст, дар навбат дар ҳаст, ҳам хеле буд. Агар Алло насиб кунаву ай дунё бигзара, мақсад, лангара ҳамҷо мепартоем». Ин мешунавау, ягон гапак намегаву, нону ова хаяки хӯрд, дахӯрд, дигар худо доно. Аю баланд мешаву хонаш меравад. Бозу и ҳама вақт гӯшт намехаридай, мега, ҳатто шикамба мехаридай, шикамбаву почак, нами суп набору ҳамин чизои мақсад арзон. Мерава, ду сеткада ҳамин хариде мекунад, ки мебара хонаш. Занаш мебина, ҳайрон мешавад. Мега: «Э, мардак, и чӣ корай? Чи, ягон хов дидӣ? И челия?» «Э, мега, занак, мон и гапота дар хов не, дар бедорим дидам, дар бедорим дидам. Инҷа мақсада, инҷа дига бас, мақсад, чизе ҳаст, биё бихӯрем».